дар замони пайғамбари мусо алайҳиссалом соли хушксоле омад ки мардум ба дод омаданд ва пеши мусо алайҳиссалом рафта гуфтанд: эй мусо алайҳиссалом, ту пайғамбари худо ҳастӣ? худованд дуои туро қабул мекунад. пас дуо кун бороне биборад ки аз ин хушксолӣ раҳо ёбем. агар дуо накунӣ, зироатҳоямон хушк шуда истоданд ва аз гушнагӣ мемирем. ҳазрати мусо алайҳиссалом гуфтанд: майлаш, ман дуо мекунам. пас ҳазрати мусо алайҳиссалом ба кӯҳе рафта дуо карданд. аз худованд борон талаб кард. аз худованд нидое омад ки: эй мусо алайҳиссалом, дар байни қавми ту шахсе ҳаст ки 40 сол боз ба гуноҳкорӣ, корҳои баду беҳуда овора аст. бирав қавматро ҷамъ кун, он шахсро бигӯ тавба кунад, ҳамоно боронро ато хоҳам кард. ҳазрати мусо алайҳиссалом гуфтанд: худоё, кист он бандаи гунаҳкор? исми ӯ чист? аз худованд нидое омад ки: эй мусо алайҳиссалом, ман 40 сол боз бандаамро интизори аз роҳи бад баргаштанашам ва аз гуноҳ дур шуданашро интизорам. 40 сол боз гуноҳашро пинҳон кардам аз мардум. имрӯз барои ту мегӯям? не ҳеҷ гоҳ ман бандаамро сирашро, гуноҳашро ошкор намекунам. пас ҳазрати мусо алайҳиссалом назди қавмаш омада гуфт: эй мардум, имрӯз ҳамаатон ҳузур доред дар ин ҷо. ман ба худованд дуо кардам ки борон биборад, аммо нидое омад ки дар байни шумо шахсе ҳаст ки 40 сол боз нофармонии худоро мекунад, ба гуноҳу корҳои зишт овора аст. агар он шахс тавба кунад, борон меборад. кадоме аз шумо ҳастед, тавба кунед ва ба роҳи рост баргардед. он шахсе ки 40 сол боз нофармонии худоро мекард, дар байни қавм буд. фаҳмид ки хитоб ба ӯст. дар ҳамон замон бо дилаш нолае карду гирён шуд ва тавба карда ва аз роҳи бад баргашт. худованд ҳамон замон боронро ато кард ва ҳама ҷо сарсабзу хӯрам шуд. бародарон, бубинед ки худованд чӣ қадар меҳрубону ғамхор аст. дар ҳаққи бандагонаш 40 сол интизор шуд ва аз роҳи бад баргаштанаш ҳатто номи ӯро дар байни мардум шарманда накард. пас чӣ лозим кори баду, роҳи бад? биёед дуртар гурезем аз ин роҳҳо. худоё, ту нигаҳдорандаи бандаҳоят